Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Vegas 70 варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар муҳориба зидди варзигари бразилӣ Рафаэл Альвес ғалаба ба даст овард ва дар ин навор мо суханҳои ӯро баъди муҳориба омода кардем. Барои ин меҳнатҳои мо дӯстон лайку комментариҳои худро дариғ надорен. Мо боша наворо ма бо ғолиб Нурулло Алиев. Нурулло, туро бо баромади боваринок табрик мекунем ва ту аввалин ҷангвар дар таърихи UFC ҳастӣ ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунӣ. Ин чиз барои ту чӣ маъно дорад? Эй бачаҳо, акнун бинед ки ма дар куҷоюм. Аҳолии кишвари ма 10 миллион одам аст. Ма аввалин ҷангвар дар UFC аз Тоҷикистонум. Бинед ки ма дар куҷоюм. Ма 22 солаюм. ма 25 соат ба ин ҷо сафар кардам. 93% кишвари ма кӯҳзор аст. ма 22 солаям ва аз байни 10 миллион одам ма аввалин ҷангвар дар UFC-юм. Табрик, ту ин корро ба боварӣ кардӣ. Намедонам оё ту медонӣ ё не, аммо ҳозир ҳазорҳо одам дар кишвари ту дар майдон муҳорибаи туро тамошо карда туро мухлисӣ карда истодаанд. Дар кишвари ман ҳозир соат 2 аст. Не, дар он ҷо ҳозир соат 3 шаб аст. Бале, 3 шаб ва 10 миллион одам дар ҳамон майдон Нурулло гуфта мухлисӣ карда истодаанд. Аввалин ҷангвар дар UFC. Медонӣ, дирӯз падари ма ба ма гуфт ки Нурулло ба муҳориба баро, ғолиб шав ва баъд ба хона баргард. Ба он ҷо нигоҳ кун. Падари ма дирӯз занг зада гуфт ки эй Нурулло, баромада ғолиб шав, баргард ва туро тӯй мекунем. ту хонадор мешавӣ? Оҳо, табрик мекунем. Эй Дана, $50,000 бародар. Эй, ба ватани мо биёен, 25 соат роҳ ва ту дар он ҷоӣ. ту дар микрофон ҳам ба монанди Октагон хубӣ. туро табрик мекунем. Аввалин ҷангвар дар UFC ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Нурулло Алиев, хонумон ва ҷанобон. дӯстон, тасаввур кунед ки тоҷик дар UFC номи миллати худро чӣ гуна зебо муаррифӣ карда истодааст. Ташаккур ба Нурулло Алиев, ба дастаи ӯ ва ба падару модари чунин ҷавонмардон. Аҳсан.